деҳаи фанфароқи ноҳияи Варзоб аст ки инҷо ҳудуди 20 хоҷагӣ ба сар мебарад ва ҳар хоҷагӣ 2 то 3 хар барои худ нигаҳдорӣ мекунанд, чун дар корҳои хоҷагиашон харро як ҳайвони хеле муҳим медонанд. Бо таваҷҷӯҳ ба он ки ҳоло ҳузури чиноиҳо дар Тоҷикистон афзоиш ёфтааст ва гӯшти хар ҳам як маҳсулоти хӯрданӣ барои онҳо маҳсуб мешавад, аҳолӣ аз он нигаронанд ки бо таваҷҷӯҳ ба ин ки харидори гӯшти хар зиёд мешавад, нархи хар ҳам боло меравад. ҳоло қимати як хар аз 500 то 1500 сомонӣ арзиш дорад. ахиран ду ширкати чиноӣ ва русӣ пешниҳод карданд ки дар Тоҷикистон корхонаи парвариш ва коркарди хар таъсис дода шавад. мақомоти Тоҷикистон ин пешниҳодро рад карданд, зеро хар як нақлиёти аслии деҳоти кишвар аст ва агар чиноиҳо ин нақлиёти мардуми кӯҳистони Тоҷикистонро истеъмол бикунанд, пас мардуми кӯҳистон ба мушкили ҷиддӣ мувоҷиҳ хоҳад шуд. ҷои мо мисол ҷои дара, ҷои санку, мисол дову дарахт, инҷа техника намегарад. Не мо ҳамин харкатӣ, ҳамин коромо хеле пеш бурда истифода мебарем, зиндагиёро пеш мебарем ҷоро. хар нақ зайда мо агар бехар мо ягон хел вай кара наметавонем. Мана нигоҳ кунед, алафа мебарем хона, ҳезумо мебарем. Мана ҳамин вазифаи хари мо ҳамин кор охӣ. деҳаи фанфароғро як роҳи 7 километрии сангӣ ба роҳҳои аслии ноҳияи Варзоб мепайвандад, ки он ҳам як соли ахир бо ташаббуси сокинони деҳа бунёд шудааст. аммо ин роҳи кӯҳӣ дар фасли зимистон ва боришот баста мешавад. фанфароғ мағоза надорад ва умеди ягонаи боркашонии сокинон дар ин фасл хар боқӣ мемонад. барф баланд зад ба 3 километр раҳ дорем, раҳи пиёдараҳа, ба ҳаваи мо истифода мебарем зиндагимонро. ман орд мебирем, равған мебирем. мисол як чизи лозимон ба ҳамаи хар истифода мебарем. мо дар ҳамин қишлоқ ову алафамона ҳама чимон ба ҳамин хар мона зиндагимон. дар Тоҷикистон чунин деҳоти кӯҳистонӣ зиёданд ки рӯзгори онҳоро бехар тасаввур кардан мушкил аст. аммо бо манзури он ки коргарони чиноӣ дар солҳои ахир дар Тоҷикистон афзоиш ёфтааст ва гӯшти харро ба сифати ғизо истифода мебаранд, сокинон нигаронӣ доранд ки шумораи харҳо коҳиш ёфта ва қимати он ҳам рӯ ба афзоиш аст. хитоя як бор омадан ва аз ҳамон вай ва хар пурсидану ҳаме баъд ва бисёртар гуфтанд ки мо хар мехарем ва ишке хар надодад шума. харои бисёртар, харои фарбеҳҳоро мехаранд ки барое ки бисёртар онҳо ҳамон хароро бисёр мехаранд. хитоиё ҳаме вақте ки хара мегиранд, агар ягон кас агар фурӯша хара мегиранд мебаранд ва аммо мебаранд мекушанд шу мехӯранд. ҳарчанд худи чиноиҳо истифодаи гӯшти харро ба сифати ғизо рад намекунанд, аммо тавзеҳ медиҳанд ки ҷомеаи Тоҷикистон мусалмонист ва истифодаи гӯшти харро қабул надоранд ва мо низ ба ин манзур аз хӯрдани он худдорӣ мекунем. аммо як корманди ширкати чиноии коркарди тилло дар вилояти Хатлон мегӯяд, 40 нафар коргари чиноии ин корхона бар изофаи гӯшти гову гӯсфанд дар як ҳафта ҳудуди 100 кило гӯшти хар истеъмол мекарданд. тибқи омори расмӣ дар Тоҷикистон ҳудуди 186 000 сархар ва асосан дар деҳот парвариш мешавад ва ҳудуди 6 000 корманди чиноӣ кор мекунад. ва агар ҳар чиноӣ дар сол 3 хар истеъмол кунад, пас дар 10 соли баъдӣ Тоҷикистон бехар хоҳад монд.